Охо, хит, мада бисёр ами аромат маъқулай. Медонӣ, барои чӣ, дӯстони азиз? Барои ки как ма ами аромата бу мекашам, чувствовать мекунам ами аромата, ман худма ҳис мекунам дар ягон лави баҳр, как будто ози тобистонай. Мада бисёр маъқулай ами аромат. Свежий морской аромат дорам хеле. Свежий морской аромат дора, ами духи «Викинг». Даже упаковкаш, даже стекло здесь такое голубое, как будто это морская вода, дӯстони азиз. Аҷоиб, бӯи хушрӯ дорам, мада маъқула. Хай, мада ҳама ароматҳо маъқула, ҳамаашон батарифан, да? Не ки ами духи мада бисёртар маъқулай ай ҳамашда. Вот. Ай тарифира уже ба сарша доза нестам. Намедонам, чӣ бигӯм. Чӣ бигӯм, да, намедонам. Неки, дӯстони азиз, бо агар вот шумо ози ами видеоро тамошо кардеста бошен, вам очень крупно повезло, барои ки ози ами каталог да акция рафтеста ами духи да, ами Камтар духи. арзон О, шудагӣ. камтар арзон шудагӣ барои ами. Вот это вам шанс. Выгодно мешавад. Ого, выгодно мешава, успеть кунен, тез кунен, заказ кунен ами духира. Вот ами духира бишапен, худтона да лави баҳр ис кунен, как будто ози тобистонай, бӯи свежесть бикунен.